ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. Агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад. 5 август дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ мешавад. Шамол аз самти ғарб бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 20-25 дараҷа гарм, рӯзона 34-39 дараҷа гарм мешавад. дар доманакӯҳ бошад шабона 17-22 дараҷа гарм, рӯзона 27-32 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, дар баъзе ноҳияҳо борони кӯтоҳмуддат меборад. шамол аз самти ғарб бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 19-24 дараҷа гарм, рӯзона 30-35 дараҷа гарм мешавад. дар доманакӯҳ бошад шабона 9-14 дараҷа гарм, рӯзона 20-25 дараҷа гарм хоҳад шуд. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ мешавад. шамол аз самти ғарб бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 19-24 дараҷа гарм, рӯзона 32-37 дараҷа гарм мешавад. дар доманакӯҳ бошад шабона 13-18 дараҷа гарм, рӯзона 27-32 дараҷа гарм пешгӯӣ шудааст. дар вилояти Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шудааст. шамол аз самти шарқ бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 16-21 дараҷа гарм, рӯзона 33-35 дараҷа гарм мешавад. дар баландкӯҳ бошад шабона 6-11 дараҷа гарм, рӯзона 16-21 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. шамол аз самти ғарб бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво шабона 22-24 дараҷа гарм, рӯзона 35-37 дараҷа гарм хоҳад шуд. бинандагони гиромӣ, ба шумо маълумот дар бораи вазъи обу ҳавои кишвар барои 5 августи соли равон пешниҳод гардид.